салом бинандагони гиромӣ, хуш омадед ба канали Назри Мард ҳаётов. ба ҳамагон маълум аст ки рӯзи 11 октябри соли 2020 интихоботи навбатӣ ба мақоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. албатта 5 намоянда номзади худро аз ҳизбҳои халқии демократии Тоҷикистон, ҳизби социал-демократӣ ва дигари ҳизбҳо пешбарӣ намуданд. албатта ҳизби халқии демократии Тоҷикистон номзади пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба мақоми президенти Тоҷикистон пешбарӣ намуданд. аз ҳамагон даъват ба амал меоварем ки рӯзи 11 октябр ба ин номзади арзандаи мо овози худро диҳанд. он чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. дар тӯли 29 соли истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, Тоҷикистони мо яке аз давлатҳои пешрафта ва тараққӣ карда ба ҳисоб меравад. ва ёдрас шунуда ҳастем ки имрӯзҳо дар сайтҳои интернетӣ хоинони миллат дар васфи Тоҷикистон ҷиҳати баргузории ин интихобот албатта фикрҳои ғалату бадандешаи худро изҳор намуда истодаанд ва ба ҷавононе ки дур аз ватан ҳастанд, бародарони гиромии мо ки дур аз ватан ҳастанд, гуфтанӣ ҳастем ки зиракии сиёсиро аз даст надиҳанд, бо ақли худро кор фармоянд, ба ҳар гуна гапҳои хоинони миллат бовар накунанд. албатта худ шоҳиди ҳол ҳастед ки имрӯз дар Тоҷикистон чӣ қадар пешравиҳо ба амал омаданд ва боварӣ комил дорем ки дар 10 соли оянда Тоҷикистони мо яке аз давлатҳои пешрафтаи рӯи ҷаҳон хоҳад гашт ва Тоҷикистон дар ҳақиқат ҷаннати рӯи дунё хоҳад гашт. бародарони азиз, мо ба он роҳбарони наҳзати ислом ки имрӯз аз сайтҳои интернетӣ баромадҳои худро мекунанд ва гуфтанем ки хоинони миллат, шумо ба габи шумо дигар ҳеҷ миллати тоҷик, модари тоҷик, фарзанди тоҷик бовар надорад. шумо аллакай оқи ватан ҳастед, оқи падару модар ҳастед. вақте ки шумо ба падару модари худ эҳтиром намегузоред, чӣ гуна ба халқу ватани хеш хизмат мекунед? хайр, дар амони худо бошед. боқӣ бори дигар ёдрас шудани ҳастем. бори дигар гуфтанем ки рӯзи 11 октябр ба номзади арзандаи мо ҷаноби оли пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон овози худро диҳед. бо мо бошед.